дӯстонам, вақте хабар ёфтам ки чанд қадар дар Тоҷикистон спид аст, ростӣ ман дар ҳайрат мондам. як ҷо нишаста будем бо дӯстонам. вақте ин маълумотро гуфт, дигар ранг дар рӯйҳояшон намонд. чун ростӣ ман ҳам ҷавон ҳастам, мефаҳмам. ҳамаш мегашт. ҳатто маълумотро медод, мегуфт бештар раққосаҳову дигар дар киё ҳаст. бечора ҳама тарсид, ранг дар рӯяш намонд. чун чӣ гуна мешавад агар ки тасодуф хабар ёбед ки бигӯянд ки ту фалон касалӣ, фалон беморӣ, спид аст ё чизи дигар. мо медонистем ки бештараш аз Федератсияи Русия меоварданд. муҳоҷирон бисёр боэҳтиёт бошед, худро ба ҳар роҳ ором кунед, лекин кӯшиш кунед ки ба чапу рост наравед, зеро ҳар гуна бемориҳо аст. меоед як оила, он гунае ки нақл кард, шавҳар ки омад аз Федератсияи Русия, бо ки хоб рафт чӣ кор кард намедонем, бемориро овард хона, ҳамсараш бемор шуд, кӯдакҳояш, ҳама оила. ё ки бояз маълумоти дигарам ҳаст ки мегуфт як нафари дигар ин беморӣ гирифтор шудааст. вақте ҳайрон шуданд ки чӣ гуна, шавҳараш дар Русия будааст, бо ҳамун тирезача баромада бо марди ҳамсоя ҳамхоба мешудааст. марди ҳамсоям аз Федератсияи Русия омадааст, ӯ ҳам аз ҳамун Россия овардааст. шармандагӣ ва дигар. ба ин хотир гуфтанӣ ҳастам ки бисёр эҳтиёт шавед. кӯчаҳои шаҳр мебароем, чӣ Хуҷанд аст, чӣ Душанбе аст, чӣ куҷое набошад, хеле зиёд ҳастанд. ба ин хотир на танҳо муроҷиат ба ҷавонон аст, ба шумо ҳам ҳаст ки хоҳаракони азиз, бисёр ба эҳтиёт шавед. гумон мекунед ки он резинка шуморо кӯмак мекунад. ба як зарра чиз аз лаззати дунё, ширинии дунё намонед. агар ки бемор шудед, тамом, ягон роҳи наҷоташ нест. агар ки кадоме набошед хабар ёбед ки ту бемор ҳастӣ, ту спид ҳастӣ, тамом, як вақти муайян дорӣ. дар кадом ҳолат мешавад, тамоман рангу рӯю дигар кайфияти дунё намемонад дар шумо. оз як шиёри дигарам ҳаст, ҳамон духтарҳое ки кӯча мебаранд, мегӯянд зиндагӣ маҷбурам кардааст, ё ки ин он, ин дорам, вай дорам. бисёришам ин гуна менолад. ҳамон гадое ҳам зиндагиш худо ризқашро медиҳад. ёд дошта бошед, як қисса гуфта будем ки як кермаки кур дар қаҳри дарё буд ки як мурча бо кӯмаки қурбоқа доим ғизояш мебурд. ва як порчаи шеъриам буд ки мегуфт ки кӯдак пеш аз таваллуд шудан пур кунад пистони модарро. яъне ки ба ин роҳҳои чизҳо ҳеҷ кас зиндагӣ мегузарад. ҳар кас ки кабоб мехӯрад мегузарад, ҳар кас ки шароб мехӯрад мегузарад. ва чун мегуфт агар ки мискинӣ шикоят доред, мискин ки ба нони қоқ қаноат дорад, тар карда ба об мехӯрад мегузарад. бисёр эҳтиёт бошед, боэҳтиёт бошед. худи шумо бигзор, лекин шумо тасаввур кунед ки бештар зандор ҳастед. вақте ки ин тараф он тараф меравед, худо накунад ки ба ин беморӣ гирифтор шавед, агар биёед хона, кӯдакони шумо дигар, ман бовар дорам ки дигар ин гуна мард худашро бахшида наметавонад. ман намегӯям ки чӣ коре кунеду накунед, фақат мегӯям эҳтиёт кунед. бас. худоҳофиз.